ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 15 август соли 2023 1000 пул баробар ба 108 сомонӣ. дар ҳамин аввали ирӯза дорем Toyota Axio, Mercedes, Nexus солҳои 1996, Matiz дорем, Porter 1, Audi ҳастанд, Vaz 2105 ва дигари мошино бароишон пешниҳод кардем. тамошо кунен, мошино маҳқул шудан, дар соҳибашон занг занен, рафта харидорӣ кунен. рӯи хотири меҳнатҳои мо як дона лайка дариқ надорен. ҳамон лайк ҳамон бачаюча дар комментария наист ба пеш. аз ҳамаи шумо розием бардор азиз. дар комментария наистен ба шумо аз кадом маркаи мошин зиёдтар лозимай, мо ҳамонро ба навор мегирем аз рӯи комментария. агар шумо хона, замин, квартира, техника, аппаратур дошта бошен, сураташа бо умрои маълумоташ равон намоен. мо дар видеои баъдина реклама мекунем, шумо да фурӯхтатием бачаҳо азиз. рӯи хотира меҳнатҳо моро дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. бардорҳое ҳастанд ки мошин харанд, намедонам, канали моро равоншон кунен, беҳтарин мошинаро бинанд, харидор кунен бачаҳо азиз. ҳама каса тамошо кунен, тамошои фарғат. ҳамватанони азиз, спонсори канали мо авиакасе Амин мебошад. 12 сола таҷрибаи корӣ дорам. билетҳои арзон ба ҳамаи самтҳо билетҳо ҳастай, бо нархи арзон ва дастрас. ватсапшон аз соати 9 то 10 бегоҳ кор мекунад. марҳамат, муроҷиат кунед. номерҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мегзарем ба якум эълони ирӯза Daewoo Nexi равон кардан. бардори азиз, дар душанбе бо нархи 9500 сомонӣ. ҳолати мошин хубай. дар ҳамин рақамои 904 52 0007 занг бизанен. боз нашоти нарх навоши худтон гапзанон кунем бардори азиз. 9500 сомон мега. сӯзишвориш бензин газай, дар кузуфи седан, мотораш 1.6 литрай. коробкаш механика, ҳолати мошин او قدر بد نیسته. ماشینچه در حالت خوبی تکنیکی گفتن. коробка ходовой соз, балонош 50% ҳуҷҷаташ бучидагӣ. краска радон хичай. аз рӯи вид дидестен ки мошин дар кадом ҳолата бача азиз. задагӣ усидагӣ надорад. ҳама рақамҳо занг занен, боз муомила кунен. солаш 95. лайко рамонен, далши тамошо кунен. дуюм мошини фурӯшӣ Porter 1 равон кардан дар душанбе бо нархи 57000 сомонӣ ай. солаш 1999 бо арзон мешавад. соҳиби мошин мода қайд кардан ки мошин мумкин 3-4000 сомон бо арзон ҳам шавад бачаҳо азиз. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад, ҳолаташ бад нест ай. касе мехара арзон мешавад, беҳуда намехардагиҳо интересовад ки аз занг назанем мегӯяд. Porter дар ҳолати кори ай. 4 та балони 80%, документош ҳастай, моторшам дар ҳолати кори ай. аккумулятораш хулоса мошин او قدر бад нестай. Porter 1. марҳамат, занг занед дар ҳамин рақамҳои рӯи экрамда маълумоти муфассала аз соҳиби ҳамин Porter бигирем бачаҳо. аз мои реклама баҳри шумо буд. мондем. дар комментария бачаҳо хоҳиш карданд ки Porter-моно мондем. нависен дар комментария кадом мошинҳоро зиёдтар монем, ҳамонро ба навор мегирем. эълони сеюми ирӯза бардори гиромӣ Opel Vectra A равон кардан дар соли 1993 дӯстони азиз. мошинча айни ҳол дар бохтари Қурғонтепа қарор дорад. нархаш 20000 сомонӣ мега, боз муомила дорад. сӯзишвориш бензин газай. солаш 93. соҳиби Opel Vectra Акаи Муҳиддин ай. занг занен, боз маълумоти муфассала бигирен дӯстони азиз. дар кузуфи седан, хай ранги хичай, краскаш раднои хичай. объем мотораш 1.6 литр, коробка боша механика. даруни мошин дистен сиденёш тозай, краскай хичай, рангаш фасонай. касоне ки мехарен дар ҳамин рақамҳои рӯи экрамда занг занен, маълумоти муфассала бигирен, мошинхаротон муомила кунен. лайко рамонен. 50-60% меҳмонем бачаҳо азиз. кадом медора як дона лайкмон беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба чорум мошини ирӯза дӯстони азиз. Daewoo Matiz. дар комментария бачаҳо хоҳиш мекунанд ки зиёдтар ва зиёдтар Matizро ҳам ба навор бигирем камтар. 26300 сомонӣ нархш гуфтестанд, бо арзон мешавад. солаш 2004 Daewoo Nexi дар Хуҷанд қарор дорад. мошинча просто тенҷи бале бачаҳо азиз. камрасходи хушрӯай. объем мотораш 1.6 литр, рангша дестен краска хичай сфеди хушрӯ. дар кузуфи хечибек сӯзишворӣ боша бензин газай. дрын шабине бачаҳо чӣ хел
кушоди хушрӯй. Ҳолати мошин хубай. Сидениёш ҳам тозаакай. Камбудӣ хулоса надорад. Солаш 2004 сол. Матиз 2 бардор азиз. Автоматикай коробкаш. 5 та балони 100% дора. 4 та хулоса 1 тайга запасной. Панҷум эълони имрӯза бардора гиромӣ. ВАЗ 2105 56 навор буд ки мо ВАЗ мошиноро намонда будем. Соли 1988 равон кардан. Бо нархи 15000 сомонӣ. Мошин камтар ба фирма қиматай не ки состоянияш хубе бача азиз. Ходовоиш 100% тупча, мотор, коробка 100%. 15000 сомон мега. сӯзишвориш бензин газай, мотораш 1.3, коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. камбудӣ хулоса кам дорад. мошинои советскиян. 120 километрда 10 литр расход дора бардор азиз. коробкаш механика. ҳолати мошин хубай. 4 та балонаш 70-80%. мошин просто хубай гуфтан, таъриф кардан. занг занен бо муомила кунед. мошини шашум бачаҳо азиз. Audi A4 рӯи хотири подписчико. Комментарда хоҳиш мекардам монен. Дар душанбе бо нархи 35000 сомонӣ. сӯзишвори бензин газ дар кузови седан. объём мотораш 1.6 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. дарони мошин кушоди хушрӯ, сидениёш навай, чихолҳои фасон задагиян. краскаи мошин, краска раднои худшай. ҳолати мошин хулоса хубай. дорои ҳуҷҷат. аккумулятораш нав, мотораш ҳам дар ҳолати корея бачаҳо азиз. эълони ҳафтум имрӯза дӯстони азиз. мегзарем ба эълони ҳафтум. Opel Astra F равон кардан бардор азиз. солҳои 1993 дар душанбе бо нархи 21500 сомонӣ мега. состоянияи мошин просто ки созай. ҳолаташ бад нестай. сӯзишворӣ боша бензин газ дар кузови хэтчбек. свеча бинед чихел хушроака бача азиз. объём мотор 1.6 литр, коробкаш механика. мошина понли 97 кардагиян. чашкаҳош заводикои худшай. дискоҳои AMG заргия мега. ҳуҷҷати 1 сола. сентр замок боз муомила дора. хулоса ки касоне ки мехарен дар рақамҳои рӯи экранда 889 97 95 95 занг занен. боз маълумоти муфассала аз соҳиби мошин дастрас кунед бачаҳо азиз. мошин дар душанбе ай. ҳолати мошин хубай. Opel хэтчбек барои шумо бачаҳо азиз. бардорои гиромӣ, агар шумо хона ва замини техника ва аппарати компания дорен, метавонед равон кунед. мода мо реклама мекунем дар YouTube, TikTok, Instagram. ҳаракат мекунем шумо дар фурсатием. аз ҳамаи шумо хоҳиш як дона лайк камонед. падилиса кунем бачаҳо мошина ба зудӣ фурӯша беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза дӯстони азиз. комментарро хондем бачаҳо Toyota Axi хоҳиш кардан ки ба навор гирем. соли 2015 дар душанбе бо нархи 130000 сомонӣ меган. боз муомила дорад. сӯзишвории бензин газ дар кузови седан. объём мотораш 2.6 литр, коробкаш автоматикай. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. алиш намешавад. строш намега. суми нақд дар корай. касоне ки мехарен мега боз ягон сум арзон ҳам мекунем. алиши нестай. мотораш 2.6 литр. салонҳои Toyota кожаи бачаҳои азиз. даронаш кушоди хушрӯ, дорои мултирул, телевизор, динамикош ҳам қонуну қоидаш кардагай. аккумулятораш созай. хулоса кондитсионераш, тонировкаш ҳамаш 100% бардор азиз. касоне мехарен дар ҳамин рақамҳои 915 11 11 61 занг занен. боз маълумоти муфассала гирен. мошинашара рафта бихарем бачаҳо. наҳам мошини фурӯшӣ бардор азиз. Mercedes-Benz V201 қабул кардем ки солҳои 1988 дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 27000 сомонӣ ай. краскаи мошина бинед дам мегири просто. Мерседеси Tenjibad 4 та балони 80-90%. солаш 88 ай. 27000 соҳиби Mercedes Акай Муҳиддин. сӯзишвориш дизели холӣ бардор азиз. мотораш 1.9 литр, коробкаш автоматикай. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. боз арзон ҳам мешавад. касоне ки мехаред дар ҳамин рақамҳои
96 63 00 10 زنگ زنین. اویدی همی مرسدس معلومات مفصل بگیرین. خداوند همه تا نگهمون باشه. ما رو دستگیر کانال فراموش نکنین. پیش از رمضان یه دونه لایک همونین. باقی در امان خدا تا ویدیوی بعد نه در پناه خدا.